вазири мудофеи Арабистони Саудӣ мегӯяд, ки кишвараш талошҳои эътилофи низомии кишварҳои исломӣ барои мубориза бо терроризмро ҳамоҳанг хоҳад кард. рӯзи 26 ноябр дар шаҳри Риёз валиаҳд ва вазири мудофеи Арабистони Саудӣ Муҳаммад бин Салмон дар ҷаласаи ифтитоҳии эътилофи зидди терроризм изҳороте пахш кард. ибтидо ӯ ба наздикони 305 қурбонии ҳамла ба масҷид дар нимҷазираи Синои Миср тасаллият баён кард. сипас Муҳаммад бин Салмон гуфт, ки солҳои зиёд кишварҳои узви эътилоф аз ҳамлаҳои террористон азият мекашанд, вале то ҳол ҷавоби муштараки ҳамоҳангшуда надодаанд. валиаҳди Арабистони Саудӣ умедвор аст, ки ҳар кишвари узви эътилоф дар соҳаи низомӣ, фарҳангӣ, воситаҳои ахбори умум, сармоягузории иқтисодӣ, дин ва идеология барои ҳадафи муштараки мубориза бо терроризм саҳмгир хоҳанд буд. дар ҷаласа генерал-лейтенант Абдулла Солеҳ дабири кулли эътилофи исломӣ интихоб шуд. ба қавли ӯ эътилоф ба ҳамкорӣ бо кишварҳое, ки то ҳанӯз ба ин гурӯҳ шомил нашудаанд, омода аст. кишварҳои ҳамфикр имкон хоҳанд дошт, ки тавассути шартномаҳои дуҷониба мақоми кишварҳои кӯмакрасони эътилофро касб кунанд. ба ин васила ин кишварҳо ҳақ пайдо мекунанд, ки намояндаашонро ба ситоди эътилоф фиристода дар баррасии ташаббусҳо ширкат варзида барномаҳоро аз роҳи фаннӣ ва молӣ дастгирӣ кунанд. ситоди эътилоф дар шаҳри Риёз ташкил шуда, ҳар сол вазирони мудофиаи кишварҳои узв як дафъа ҷамъ хоҳанд шуд. дар нишасти матбуотӣ таъкид шуд, ки Арабистони Саудӣ барои бунёди ситоди эътилоф муодили $107 миллион маблағ ихтисос медиҳад. эътилоф дар моҳи декабри соли 2016 таъсис ёфта, то кунун дар он 41 кишвар узвият доранд. ягон ҷумҳурии собиқшӯравӣ ба ин эътилоф шомил нест. дар ҷаласаи рӯзи якшанбе намояндаи Қатар ҳузур надошт. моҳи июни соли равон равобити дипломатии Арабистони Саудӣ ва Қатар қатъ шуд. бар илова Эрон, Ироқ ва Сурия низ дар эътилоф узвият надоранд.